سرپرست برنامه چغچغ گپوچپ شرکت تنیس تیجی و آبهای آناتیز می باشد. چیست تگان رادنیکووی اوی چشمه آناتیز؟ اینجا باید نموده بخورم. خشو باید باشم. بامازه. در زیر ویدیو ссылкаи д компанияро мемонам. марҳамат ҷӯлан кард ромада хитонда истифода бурда метавонед. салом алейкум. чо кардем? соз тинч хуб, хонангиё, настроениё, саломатишки ҳама зур. 113,000 подписчикда шумо подписчик нестед, шумо бародарои маен. ҳаматонда азор раҳмат. 2019 сол ҳар яки шумо катима биден ва поддержка карден. камам боша лайку, комментарио, ҳаққурата, усна чи хеле бид набуд, шумо маро поддержка кардан омаден. миннатдор. соли 2020 соли мо мешава, яъне блогерҳо мешава. На фақат ма, любой блогера дороем подписатсияву дастгирӣ кунем. барои чӣ? барое ки ҳами мо ҳастем ки шумо мебиёед хеле тамошо мекунед, ягонча дуд метенед, сусумале. барномаи чағчақ гапучапа ман хит кардам ки ҳамаи шумода мақулае ва хилна хулоса буровардам ки ҳами темара дальше больше бурдан дар кора. дар ин барнома ман почти вообще гав назадагим ай рӯи ҳурмат эҳтироми қори мирзо маҳмудҷон хитон просто тамошо кунед ва баҳотед. ҳазор раҳмат. подписатсия, лайку ҳама чи аётон набуред. соли навтон муборак бошад. 2020. барномаи чағчақ гапучапда хуш омадед ва меҳмонои мо шайх Садои Умед ва қори Муҳаммадҷон Мирзо Маҳмуд. Вообще темаи имрӯзаи мо конкурс ва хайр. Правильно? Якум барномада шайх дар бораи хайри Парвиз гап зад, баъд Парвиз гирифт дар бораи конкурсо гап зад, ауҷа барада карои ҷавоб дод, СМ Шариф нами полно титипи чид. мо иҷа умеда файёр кардем ай хотире ки конкурс кардага ва қори Муҳаммадҷон Маҳмудҷон Мирзо Маҳмуд ва шайх бем просто сар кунем бихоин агидатон. чахчах кунем. аввал ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. خب سلامت باشن که خود دیدیم برای تکلیف کردن یکم برنامه خودم دیدیم سبب خراب کردن ما در برنامه بسیار سبب‌های کلانی داشت. امروز ان شاء الله کمی هم که باشد چه سوالی دارم که صحبت میکنیم خدا خواهد. ای با دوست خودم قاری میرزا محمودجان خیر. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با کلی تماشاگران عزتمند که هر نفری صدای ما را میشنوه ما را میبینه و نفری که در همین اشتراک انشاءالله و ما را تماشا میکنن با پخش مستقیم یعنی که زنده خدا نگهبان تماشا. هدف ما را از همه جا اومدن همیه که یک همون چیزی که در ته کوسه موندگه کوسه را بگیریم و حقیقت دشکار شود فقط با آیه های قرآن کریم و حدیثایی که رسول خدا صلی الله علیه و سلم قال الله قال الرسول اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و غیر از این دیگه همه هیچ. الله یا مددگارتون باشه. تمام کنکورس کردی برات؟ بله. کنکورس چی شد؟ پنجم رسید. دادی پریزورا؟ پریزورا داده. پریزورا دادی. کارتا گفتم محکم چیزی ما خاصا چی نکردم و کارتا ما کنکورس در اینجا گپ زدم من. تема کنکورس خیره. کنکورس کردیم 900 بلیت فروخته شد. ما یقینی مزور کردیم دوباره پارتیان برآوردیم 900 چند دونه بلیت است. دو تا اتومبیل دادیم. 5 تا ساعت دیگر خیال در دست ما است. زنگ زدم میتیم شما ان شاء الله. کارتا ما زبلکرو فکر هستم. یا مدام سو مشکلش داری هم کارتا بود محکم است. خب ان شاء الله خیلی کارتا رو کنیم باز دوام میشه. که کنکورس ما انجام کنکورس گذروندی چی بود پریزو دادی خالدا دو تا اتومبیل 5 تا ساعت 5 تا ساعت یعنی که من کردم شما نه اخی دادی خالدا پاپا در چه کنکورس دست من برای چی دادی کردی چیا اما سیون کورس نیست تا دست من داد سیون ولی نپرتم چیزی داده که ما نپرتم دیگه بود نپرتم شاید شایخ سوزی دیگه بیتی که چی میکنم سلام علیک کردن مرا ایجا سلام علیک نکردم دایجان برای هم گفتم که شایخ جان سرپر وایرونه گابزا امروز پاریز نامد برای که پریچینه تکنیکی داشته ایسو شهر نبوده هم خاطر عذر زیاد نامی پاریز ما ایسوس سوزی دیگه میشه سلام علیکم دوستان عزیز خیلی برنامه تکلیف کردم برای بار دیگه ختم مولود 2019 هم سوال جواب بوده مقصد یادم مسئله که کنکورسی حق نو حق حرام نو حرام که دوزخی جنتی
ҳамро мо ҳаминҷа абсурдат карданем мо пурсиданем ки ба чӣ хотир ҳамин гапҳо мешавад. анҷа ман як чизига гум пеши гапи ҳамин када шайхш нагим беҳтара. Шайх богу ки аст, шайх ки аст. И як мегуфтам да номуша бугу илтимос бугу ҳеҷ гап надорад. ты мар садой ме намеги да даҳай, ты садой дузах меги. Бо ҳамин дават кардам анҷа. ма дават накардам шо омада Ма ҳамин ростига бисёри ҳамин гапҳоро садои умеда фаҳмида омад. беста. Ба навбат гап занем хубтара. Дар комментария бисёри бародаро ҳамин ҳар чӣ гуфта мега чӣ бата як суханш накарди. Сухан мега чӣ бата даруш нигоҳ накарди. Ҳамин худш мега даруи мо нигоҳ накарди. Бо ҳар ки дар чеҳраш нигоҳ мекунам даруи ман инсон ҳама мебинам. По ҳамин сабаб нигоҳ намекунам. Ты в себя поверил, ты просто як-то себе подобный-то овардаги, рӯз дух пайдо кардаги гап занида, фаҳмидӣ? Потому что як худ нести дай рӯз даинҷа. Тани худш ҷавоб мета. Шид, Ман худам ҷавоб метиём. в общем овардаги нестем мо. ай тема рафтестем шайх гап дошти гап доштем дар ҳамин мақсад вай накунем. ам як чизе ки барои инсон манфиат бита. дар ин лаҳвул ҳадис, дар лағву дар ин чизо набошад. Сол умеҷонам инсонай, ана ӯ апамонам инсонай, дига хоҳарорам ва ди ҳамамон акаи Рустам, ина и бародармо, ҳай кунниятон шайх бигем. Шайх асос ин одами пира ба забони арабӣ мегам. Шайх. Ве ки вақте шайхи ислом кишид, шахсияте ки бисёр ӯ дар дини муқаддаси ислом ӯ хизматҳои шоиста кардагие ки то аз ҷумла Муҳаммад Табарони, аз ҷумла ҳазрати имом Бухорӣ, имоми аъзам фарзанди мақсад аз ҷумла уламое ки мо имрӯз ӯро мешиносем. Хайна олимое ки имрӯз записҳоишонро гӯш мекунем, Ишои Нуруддин Бобӣ Ҳоҷи Мирзо, Домла Муҳаммадуллоҳ ва дигар шахсиятҳо. Боз ин мақсад ҳамин ҷамъе ки химо нишастагем, химона ба ҷуз ҳамон одамое ки мақсад як секунд ҳамин тема алиш дестай Мирзо Маҳмуд я дар Мирзо Маҳмуд буда? Акай Мирзо Маҳмуд. бале номи аслитона бигӣ дар номтон. Ҷамолдин. Ҷамол ана беҳтарин номаи. ана оз яхе ҳоҷиҳои худозада ҳастанд ку машиникурам ҳоҷӣ меган яхе нав чаласаводорам қорӣ меган. И лақабусай. Албатта. И мара худам намондам. И мардум ҳамин шайхи тоҷи ба ман наистам. Гузоштед сартон шайх мондам. Шайх мондам. Ман худам шайх нагуфтам ягон вақт. И ози хеле бигири писидани меган лақабус. Лақаб. Худозада алкашорам ҳоҷӣ меган, қорӣ меган, мулло меган. Ҳаки ӯра намега ки вай истини мулло далши болшу нав чӣ меган мусулмони ҳақиқи ӯра намега. И писидани ма. фаҳмо дар бораи конкурс хайр мо рӯз гап мезанем ё ки не? Ҳама гап ма гап задам дар бораи ки шайха гуфт шайх нагуфт. ҳамин ҳозир ҳама дар бораи ҳама конкурс кардестай конкурсо акме нашидестай там парвиз мисол видео кард ҳисоб китоби кароҷ конкурсчиёра буровард гуфт ки ҳамиқа ҳаминҷа мисол ҳами қори Мирзо Маҳмуд ҳами ба гуфти шумо ҳами конкурс нем бародари шумоае ягон бор дар бораш видео накардагӣ ки ина нигоҳ кӯ Абдурозиқ Байхон ма барои чи Абдурозиқ гуфтесам барои ки ӯ одам қатимоа ма видеотра тамошо кардагӣ ма камада кантар сах расдаги не ҳақиқата бугу фақат ҳақиқата ҳо не ҳақиқата мегӯ изатавош то ки бо ма ду видеотра тамошо кардам уҷа да мегӣ ғино аромаи мусиқира исусу мегӯй хай бо худат мусиқӣ мондагӣ мусиқиҳои майда ҳастай баъд ҳамон бисёри баъд дар комментари нависагиам ба фикрам баъд ислоҳ кардиу накарди дига беҳтарин ай дар бораи Абдурозиқ видео кардӣ кадоме хато мекунам мебини хайб дай видеош мекунӣ бародар хафа наша ма ба кори ту беҳтарин агар хос барои Аллоҳ боша кори ту ку беҳтарин кора мекунӣ агар хос барои Аллоҳ боша ай ҳама чизи беҳтарин дар ҳамин дунё ҳамин хос барои Аллоҳ як кора кардан ай правильно савол барои чӣ инами бародари тай инами Умедҷон бародари тай ти як бора мира як видео накардӣ нагуфтӣ ки бародар ҳамин кори ту хато ай не бест оли давом дора ва то кадом андоза то кадом дараҷа ҳамин конкурсе ки ҳамин бародари мо ташкил кардагия ва қимор да меравад 100% худат медонӣ то кадом дараҷа хато ай ва то кадом дараҷа кори хато кардагия бародарат не ман ира пурсидестам ба хотири чӣ ба хотире ки ман ихча ба илм мегирам мақсад илм дорам мақсад атра бародар ман тра медонам хушроли нашоти пӯст гаварияти кардагӣ нашоти ишзо баъд бо саволот бисёр ин савол дар Мирзо Маҳмуд буд қори Мирзо Маҳмуд
то кадом дараҷа хатоай барои чӣ бигона мекунӣ дар конкурс бисмиллоҳи раҳмони раҳим. аввало ҳар коре ки ба номи аллоҳ шурӯъ шав ӯ кор барориш дорад. ана худованд мефармояд ки ясъалунака ани лхамри валмайсир қул фиҳима ифмун кабиру ва манофиу линнос. худованди меҳрубон ин ояро дар сураи бақара мефармояд ва муфассирони ҳамин оя мегӯянд ки ҳадаф аи оя яъне ясъалунака эй муҳаммад айти суол мекунанд дар мавриди шароб ва қимор. хамр ҳамон арақе ки пӯшонандаи ақлҳост. агар касе мақсад бигӯяд ки чиями барои чи бародари ҷон бахшиши зиёд камтар оҳиста гап зарисам ки барои ки шухш биги бра шухтариш мегӯяд майлеш хуб хамр яъне ҳамин арақе ки имрӯз аксарияти бародарону апаву хоҳарои мо мехӯранд маст мешаванд ва ақли ӯро мепӯшонанд беақл мешаванд мастӣ дар пастӣ. ва майсир ҳар чизе ки муфт ба даст меояд. муфт чия бародаро? чизе ки бе ягон мушаққат. вақте ки агар ин бародар ҳамина мушаққат мекаша ҳамин обиша реклама мекунад. ҳамин хел не? ин ҳалолай оби ин оби агар ҳаром мешид пулаш ҳаром буд. Не ки азоб мекаша мушаққат мекаша мақсад пас агар пули ҳамира бигира барои ин ягон вақт асло ҳаром нестай. ҳақиқат аки рустамҷон ва ҳамада ва чи бародармон умедҷон боша. вақт ман умеда гуфтам ки умедҷон ҳамин кора ки ту хатоя накуша ин ҳарома. барои барои оне ки ман худам буромада гап задам корма ба гардан гирифтам ин бародар дигар ҳеҷ гуфта ман худам гуноҳма ба гардан гирифтаги аст. вақте ки ин гуфт ки ман худам медонам ки ҳарома баъд дар ватсапаш гуфтам умедҷон ҳамира карди гуфт ба ҳамаш гуфт барои ҳамон модарай гуфт. ман гуфтам ай калам сокит ки кардам тамом. тамошо намекунем. ака не 43000 пул дар дасти ман модар 43000 пул 43000 сомонӣ аст. ҳамҷа ман дигар абур расонам сомонӣ 43000 сомонӣ. ба чӣ сабаб ман ҳамҷоз нав бародар занг зад ман 10 бор вақт кардам ки мо омада набудам дар маҳфил мисол карда набудам. ба сабабе ки не бародармон бисёр гапҳо дошт хост ки биёд дар инҷа иштирок кунам. ман ба ан ҳамин сабаб ки мардум фикр накунад ки не худаш гуфт ки ту карат хат будӣ карат як қати худовар яъне ки қувва гирифтӣ. на ба ҳамин сабаб намарад карда будам не бародар худаш шоҳида 10 бор зада барои ман то 2-3 саат ждат кардам ин бародаро. абдурозиқ ҳам бародар ту метонисти ки абдурозиқ ҳам занг бизани барои ба бародари хуб занг зади гуфти ба он хотире ки ман ягон хиробита байни ваё надоштам. ягон хиробита байни ваё ман мисол ягон каса намешинохтам ё ки қориҷон ман мухтасар ман мехоҳам дар бораи як қориҷон акаҷон бахшиш акай шайх ман як чизро мехоҳам бифаҳмда ҳозир ҳамин савол додестай ки ҳамира ҷавобша нагирифтеста ҳамин бо ман намонда гуфти ҷавобшо хо коротка чотка ясна гирифта мешава ҳамин савола акамат да ман қиматим акаҷон шумо боди хадуш кунед ман ака дар масъалаи илмтон дар масъалаи видеотон падартонар рамад модаратонар рамад худо баракатон тия мо вообще кордор нестем акаҷон душанбе як шаҳре ҳаст ки дар 5 дақиқа айлауш да олауш мерасӣ айлауш да илауш мерасӣ ёфтани ягон кас ягон мушкилӣ нест ака худо баракатон тия мақсад ти не акара ба я ватсап ёфтиша алло чи хели соси мақсад ан страничкаи барона ё уша ман тарафдори ҳақ ман метонисти страничкаи намон будураи мисол ҳеҷ кигар намешиноса менависи салом алейкум ҷураҷон мумкина ман қатъиян абдурозиқ як суҳбат кунам мисол суҳбат мекарди фаҳмондан хубтарай дар танҳоӣ ва ислоҳ мешид ту дар видео ва якади исуса и корихта ҷавобша худате худо бута ҳамаш ман ака шумо да як савол дорам мақсад ки ина шумо мегӯед ки ман ду тамошину 100 соат мондум соатҳои 20 500 уҷа реклама кардаген мисоло ман як чиза бугум чизеро ки намедони 20 нагу биё мебарам ҳамон бозор бихудат бурам пусишкани шанс мегӯяги ман хай дапусими ашибкай гумони бад ҳаромай падар тарамад ака мо ислоҳш мекунем неки як савол дига акаҷон ма бахшиш зиёд мақсад ки та ҳамунҷа ду тамошину 100 соату мисол чизе монда боши худо баракати тия ман медонам ки кори хайра ягон чи нест не ки ҳамира намешид ки ягон чизи дига ба ҷош монад ина бародар я сухан нақс кард гуфт ки мо я чи кардем $3000 бай буд қуръон буду исуси буд ту гуфти ку падар тарамад мисол намешид ки дар ҷои ҳава ягон қуръон мон ягон тазбеҳ ё рохат ба ҳаҷ монӣ ина хеле кунед ман тара ҳаҷ рӯй мекунам додам ҳаҷ рӯгон бародарҷон мардами ҷавон ҳамин рӯзи интернет дар вақти истифода мебаранд дар русия ҳастанд ино ҳамаш завқи мошин дорад
اگه ما همین ماشین پدرک گفتیم میمونم همونجا من دو автомобиль آمدم که برادرم مثلا صاحب یک همین یک مواجه صاحب یک автомобиль شود وای میکنم همین کردم مثلا اشتباه میکنم به خاطر مادر گفتم بگه برادر گفتم خیر در مادرت میرود این الان تا من میتونم ماشینا من سه تا ماشین مادرک بدم ما وقتی که من کردم یک ماشینشم برو آوردم حتی من پولی همین راست خودم نرمادم این چیزم ولی با کارتم заблокировка شده یگان شما گفتم من ماشین را گرفته بوده دادگیم شما усёка шай набо хай форашон не акаҷон ака сухани ты худиш далели хита мо мақсад мо тира бовар мекунем мо бандагони алло тира бовар мекунем барои чӣ ки ты дар бораи ислом гап мезанӣ мо ту шубҳа надорем ака гапи қабула не ки мақсад ака ты ҳамира чӣ метавонӣ дар мардум фаҳмонӣ ки бародаро мақсад ма ин ҳами хеле намхели кор кардем кори хайр ният кардем мақсад ҳами хел кардем пили ҳами апа мо ту шояд ҳамун пилта нагирифта ҳами апа ягон кор шава мисол ту чӣ кор мекунӣ ба хайрш мекунӣ не мақсад шумо ҳамира ба ҳами апа гуфтене ки ба номи як кас ки гирифте мақсад ӯ кор ин бародаро чӣ ба заблокироват нашид унай будар ба як миллиони чанд қабул додам нигоҳ ки меги ки яке мард яке надорад инҷа яке мард вай ки мард худо ҷон шавири не мақсад акаҷони ман мақсад ман яке чӣ дар назар чия дорам ака ман тарафдори ҳаққам ман тарафдори ҳеч ка нестам ман ранги то омадагим бе соҳибум ҳеч ка қатӣ ман нест ман мақсад тира ҳамқа гуфтанем ки ака ҳамун гудаке ки дар қараболо хобод ман мисол меёрам ман видеоро тамошо кардам мара хоҳиш кардан як гудак чӣ ном дошт ака фарух 1 миллиону чанқа видеоро тамошо накарда бошам ҳеч гап надора акаҷон кори хайра мақсад 1 миллиону чанқам гудакда дар кор буда ҳами бародаро дар интернет гуфтан и гуноша худиш ҷавоб метиҳад савобшам худиш дар назди алло худиш ҷавоб метиҳад мақсад ки гуфт ки ҳамин қадар кора дар давоми 10 рӯз бо 4 таи дига ҳам хеле одамои хайркунанда ҷамъ шудан пили ҳамура ҷамъ кардан додан картаи ба ё чӣ ба ягон камбудӣ пайдо накарду картаи ту пайдо карда ман мехоҳам не пас не мақсад ягон камбудия ё ягон норасоӣ дошт картат ки маҳкам шид ака бародаро шояд ки бовар накунам биёй наберем ман барои сафед кардани тинем ака ки тинем ҷа бугӯ ки бародаро не камбудиша шо медонад зан задаги заблокировка ма сбербанк хишам зан задаги мега ай сабабе ки ай пул бисёр шуд ва аз чанд шаҳрҳо ва шахсиятҳое пайдо шуд ки хостан картаро вай кунам васта навидкунад мо ҳамин сабаб картаи шуморо ман кардем ман худам нав паспорт магирифтам бояд ба шаҳри русия мерафтам лекин гуфтам ба даверис мешава ман даверис гирифтам роӣ кардам бояд ки пагада ё ки нӯҳум даҳал шава нашава ба мезанам меравам падар модаратар амад ман ҳам чиза мехостум фаҳм ака оиста ай ҳама конкурс ягон қарз дорем халда мардум да агар ҳо ма қарз ай мардум ами конкурса гузаронди ки охи сум омадаги ай ягон кас қарзо нест ма фақат ҳам 50 соат мондаги ай ҳам бачаку дор ма саат дасти мо бародар монда онҷа штаги ай даст авай яъне ки суми ки дар картай ҳозир полностью суми тай пули ки даст картай яъне ба конкурс ай фаҳмо парвиз видео кард дар бораи конкурсо ты дар бораи и чӣ мегӣ ва ҳамура ты худа қабул кардӣ ё ки накардӣ ва гуфти ҳамо парвиз кард агар рост боша чанд сум кор кардӣ мисол хоб ура ҳисоб кардан метонем ҳисоб ки нешабад ягон ҷои ҳисобу китоб надорад ҳамаш ҳастам даже ма қоғазо мондаги дар хона ма ки ма якимш ки пули ҳаром то ҳол нахӯрдам нахоҳам хӯрд лекин гузашта бошад ма ҳаром ма ҳаракат мекунам ки аз ҷои ҳалом ма ҳалона бурорум ҳамон пуле ки ма хӯрда бошам ҳаром ма ҳамона бубурорум иншоалло дар гапи мисол гуфти номи парвиз ма дар бародарам ма ягон чӣ гуфтани нестам мисол дар группа ҳаст дар ватсап дар инстаграм суҳбат мекунам хушонам онҷа баҳс кардам ман гапе ки гуфтанша худаш фаҳмид ҳатто хай барадатиҷи дар ҳамҷо гуфтагае ки ҳамин парвиз ама дар ҳамҷо мешид ма бояд ки гоя гап мезадам гуфтагае ки ту фалон зана дар расташ зино кардагӣ ман тира 100% далел дорам гарантия метам ман тира мебурам мушкор мекунам вақт дар ҳамҷо барои ҳамин конкурсуш асосан барои ҳамин гапе ки гуфти барои ҳамин конкурсуш гуфт ман худаш дар нависадам бародар гуфтам ман фаҳмада дар бораи конкурс гап назадӣ лекин бояд ки вай гап зад бояд ки бубурора ку вақте набурора чӣ қад вай марда кард дар байни ин қадар блогеро дар байни инстаграм шарманда кардагия вай гуфтагия ки ман мебурам 100% доказат истивақатӣ нишон метавонам барада мегӯ лекин дар бораи конкурсиш ман ростига ҳеҷ барои он ки барои он ки парвиз хати салом алейк буда ҳеҷ чиз намегуфта ки салом алейк буда садомед хай салом алейк мақсад ягон хеле негатив надорем дар бораи блогеро дигар мақсад ҳофизу хай дигаро агар нашиносаш ту видео мекарда гав мезада чӣ ба дар ватсап чахчах мекунем як бор видео карда
дар бораи пешниҳод мекунӣ дар бораи конкурс Не, ки дар бораи парвиз рост парвиз агар бубинем зиёда аз 10 та 15 та видео шуд ҳаму гапоеро ки гуфтан ҳама идеяро не барои бисёр идея ма дар бораи ма саволи ма да ака ҷавоб Не, бите гапи ҳама ҳо ма гуфтаестам ки чӣ ба именно ту видео мекунӣ дигароро ҳавая видео накардӣ ба хотире ки шумо бародаре дар ватсап чарчақ мекунед салом алейкум барои ава яъне Не, ответ ман надоди якчи гугум ма рости гап қати ягон блоге ма ҳамкор ҳастам ба ҷуз диговар сафару не салом алейкум салом алейкум қати ҳамаи ма бародармо мариюмо хес дорем салом алейкум мо бародаре киштага ма май дарум не ки ма ҳами бародаро қати ҳамчун бародару дӯст ҳастам вақте ки мара дар ватсап гуфтам гапа вақте қати ма суҳбат кард дар бораи чизе ки дар бораи конкурси ма гап зад дар ютуб дар бораи ма гап назадаям одам дар бораи конкурс гуфт ки чи ма гуфтам ҳамаша ма худам медонам то ки ҷо ҳаром будан ҳамаша охи мара нагуфт мега ту чӣ ба дигароро меги ҳавая нагуфтӣ хай гуфт нагуфт ту охи гуфтаистам ки ура ҳама видео кунад шарт нест ки бо ма ҳам видео кунад ҳам одамое ки видео кардан ку мисол см шарипов кард таҷлиён кард бо чанд кас дигар кард ку ҳамун видео ответҳое ки парвиз да кардан дар бораи ҳамин ту чӣ гуфтанд рост меган намешава гапошон ай хотир ки бо там чӣ кардагӣ ку палибон шуда расидагӣ не тугура гап 100% мисол уҷода дар бораи ҳамин отчёт учётш гуфтагӣ ҳастанд гап задагиам ки мисоли бояд ки отчёт бисупора бояд гиги бисупора хайр ки ма дар ҳамин бора ма ҳамин хел гуфтанием ки вақте ки хайр карда инсон отчёти ӯро нигоҳ намекунад и вақте ки хурдам агар ҳамин бихурдам хайри вале хайра фақат и хурданам хайршон хайра вале намефурӯшад ӯ ка шубҳа дорад хайр накунад лекин одамое ки хайр кардаган ман мепартам ба карташ ба чанд карта лекин ман намегӯям ки ҳавай учёта нишон биде лекин хайр ки мардум да ки бояд қабул кунад бигзор нишон додан ҳамай проблема неста ки мо ҳам гап занам ё ки немешава ин гапо неста мешавад мисол рӯбои врема ки будурои ки чанд сипартага ҳамаш аст ака мақсад шумоз дар бораи чизе гап задасем умуман нафаҳмидасем мақсад картан блогеро хитон мефаҳмем мисол карта парта метавонед алоҳиданам гап занед акаҷон баъд як чизи дига мехоҳам дар шумо бигӯм ки мақсад ина рустам қати инаи муборизоз ина гапҳошон гир ина приколош кард чикориш кард хай ина ислом дурай ба гуфти хидмо ма ба гуфти ма шахсан ина хеле додувой мекуна пранк мранк иша хафа мекуна оша мақсад ҳами шумо ки ай ислом бохабаре худоро шукр намозта мехоне ака 100% ту қати парвиз чӣ кам будӣ дорем ки шуморо неҷа дод савол додистан ту қати рост намегирӣ таи хафа шудӣ мақсад шумо одамое ба илм ки аядигари чӯпа кунен дигари та мақсад ғайбам шава бахшиш зиёд мисол камбуди якдигари таковен дигаро ай шумо чӣ ибрат мегиранд ман ина бародара ба номи алло қасам як видео тарози гуфтум ка ка ёфтум шад вай бо ду видео дигаре ме тамошо кардам ман гап надорам ҳақиқатанда ма тарафдор якм не ки бо мисол на камбудиёш бидай ки ман надидам инаи бародаро гуфтестиян хай хидчон медонану ман ай одаме ки нашоти мисол адаб гап мезанад нашоти маърифат гап мезанад ман тарафдорам не ки ҳамин ака шумо ҳар дутон чӣ ба рост намегиред ина миёзи омада ина ака савол дестад ки чӣ ба ту парвиз рост намегирам мисол ина рост қати ба рост гирифтага қати дигаро кадом ки популярне вай бояд хайр қапа видео кунад ашуров қати салом алейка нону намак аки хеле ҳурмат мекунад вай қати не аки вай бояд видео накунад не як чиз дигара ма бигӯм ҷавоб ягон савол додӣ манеш ки мега ки бародар бале ростига ба ҳамин бародар бахшиши зиёд ма дар парвиза ба худо қасам ма дар шахсият шукорзор нестам не ки ҳам бачаро ма 2012-13 ина камера одамое ки дар ули грек одамое ки дар ули грек карц будан эска буд ӯ вақте дар советский буд ку ака ма тарафдори ҳеҷ канаст ма ҳақиқат ма ирӯз нагум пага худованд аз завони ма мекана мепартояд ма парвиза медидим ки дар москва мерафт ким киёро хайр мекардем тоҷикистонда ӯ чен видео набуд ютуб набуд ака ютуб дар намоиши ҳису набуд не ки ҳозир кадасе хубае ки шумо кас ибрат мегире хайр мекуна не ки ҳамун чено ма парвиза медом ма дар шахсияти вай наметавонам ягон гапи нито гуфта барои чи ки ма шоҳиди ба чашмам ҳастам ки мардак омад ай москва гуфт ки як кас гуфт чанд ҳазор дода як кас чанд ҳазор дода бояд барам як камбағалда ёрдам кунам худи кулоб мерам гуфт куҷо мерам ҳамин парвиз ҳамин суханоро мефаҳмид ҳамин сухано ҳақиқата ки ман ҳамун рӯз шоҳиди ҳамун рӯз будам 2013 буд ака ё 14 буд ана мисола буд не ки ҳозираш да ман кордор нестам ака инсона фикриш алиш меша кориш алиш меша мо ки ҳозир ягон кори дига кунам не ки ман ҳамун тарафаш да падешка мекунам ки ай вақтиш мекард я вақт реп мехон бас кардам хеле кард ака
ҳама Москвада видео мекард исуусу да одноклассник мекарду чено ака О, Париз молодец. хулоса ман гап дорам ака саломат боша намакаса Гею. ва ҳама ями Просто тамошобиноне ки аввал тамошо карда истодан ями савол якра ҷавоб дем ай ҳаман бародарое ки мара тамошо дорем ай рӯи ман хоҳиш мекунам на акаи рустамма на парвизам на дигараша илтимос мекунам ҳақорат накунем ки ман дур омадам медонам дар бародари ман дӯсти ман илтимос мекунам ҳақорат накунем дар ягон блогериш бадӣ надорам парвиз дар бораи видео кардаги дар бораи суратҳо ҳамин мара хайфидон дидаги ҳастем ман ҳам дар сухан кардаги нестам на танҳо вай ин мисол ма барои чӣ мекунам ман видеоро охи не ака барои просмотр, барои общегирӣ бар. гуфти имом ғаззолӣ раҳимаҳуллоҳ ки иҷа айби на ия на айби дигаро айби мобайнангиша кия мобайнангиша шайтон шайтоне ки айби мобайнангиша айби шайтона иҷа кадом сурата без сурат омадагия Бетям микрофон кадом сурат омадагия ки подожди то что меган чиба я слушала этот хадис ма русира намедонам ма хадис гӯш кардаги мега ки чиба шумо шайтона любой кортонда гунаҳгор барое ки мекунед худо мега инна шайтон лил инсани чиба шайтон у шайтон набуд ку шайтон набуд шайтон как шайтон шайтон гунаҳгор намекунед шайтон кна подожди я говорю ай ты чӣ хеле удами гапа набуд ма гуфтесам гапа набуд ма савол додестам ма вот вопрос аз мега байни айби не айби юг айби шайтон ина шумо да савол ки шумо бори шайтон дорем ҳоли шайтон набуд ки иво ай ҷаннат сир кардан шайтон вақт ки буд не подожди ты гунаҳгор мекунӣ ки типа вы не виноваты ороми бес ман ки саводи ки софинес савод софинес саводиш қоил ҳастем ба савод ҳамин қоил ҳастем Шид лола. ҷаннат шайтон при чом айзад дар ҷаннат охи Без братан, як секунд нагзарам, морам ха як дона ин қаг рекламача кунем мали. Да простори Инстаграм як бародарай номаш Сулаймона видеои инам хеле гарени бад съёмка мекуна, вай на вайн мекуна, на арустора съёмка, на ягонча реклама мекуна. Просто видеои мантиқӣ ва ай видеои и бародар шумо хитонда ин қаг кам боша як чӣ гирифтам медонам. Ай видеои ман хитонда чӣ намегӯям, не ки ай видеои бародар хитона яч мегирем. Дар зери видео дар описания ссылка инстаграмаш мешава, медроем подписаться мекунем ва айнои ма як дона комментарий мемонем. Мали, раҳмат. Многие из вас здесь увидели точку, черную точку, но мало кто заметил большой белый лист. Также мы судим от человека о его недостатках, как эта черная точка, забывая о его достоинствах, как это белый лист. аз паси тамоку сигор давоми ҳар 6 сония аз олам як инсон вафот мекунад. тамоку на танҳо шуморо нобуд месозад, балки ояндаи шуморо не. О боже. Спасибо, что не такой. Я извиняюсь, можно задать вопрос? Да. Я заметил, что когда люди проходят мимо тебя, они пугаются, а ты все равно улыбаешься. Почему? Понимаете, я улыбаюсь, потому что, глядя на меня, они вспоминают Бога. шайтон ҳамин маъноро дора ки ҳозир имрӯз я баъзе ина мақсад ира садои шайтон мега ва я шайхи шайтон ира рустами шайтон ва беҳтарин коро мекунем Ҳеҷ кара намеги лола, не ки дар комментария нигоҳ кар ки салом алейкум нигоҳ кар. Ҳо фаҳмидем савод ина шайтон чи баром я секунд хаб кар бача молодец хаб кун не ҳеҷ кас сир накунем
не бародар ҳеҷ касе салом алейкум ҳама каса созем хубем тоҷе саломатиётон созад эҷа ягон кас саводи кофӣ надорад ягон кас ҳама ягон кас ба савод нест ҳар кас ба худаш чени худаш медона ҳар кас ба ягон кас худша як кас дига бесавод намегирад ҳамиҷа чанд савол шид илтимос қориёи муҳтарам умедҷон нажалс давид накунед наген ихели наген ухели марам перебиват накунед барои ки шумо гап задан ма перебиватон мекунам хеле баланд гап задан аймада тез гап задан маънои ӯро надорад ки шумо прафен савол додан қорӣ ту видео кардагӣ ки мард зани тоҷик бо ин либосаш зино кард дар сурат навиштагӣ ки сурат бо як гапи дига навиштагӣ карочи мир ту ҳамира медонӣ ки ту порно индустрияро реклама кардистӣ порно мақсад зинора реклама кард илтимос ба шумо хоҳиш қори шумо илтимос ман намехом ба шуморо пас бизанам ман гуфт гапора пеша видео худмон задем дар видео шарт нест ма ото баҳс кунем ман қадар саволтон метам ки ҳамун видеоро ки шумо як секундеша зинектона бигирен ҳамун видеоро шумо карден ина бародар як бародар уже дар 20 нафар шоҳид шид ки ҳамун видеоро шумо дубора пропаганда бигем паҳн кардем не ин савол шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки як гала гап назанен ҳо ё не шумо ба гардан мегиред ки шумо ҳамира медонед ки шумо бигем порнора ҳамун нома зинора реклама кардем бисмиллаҳи раҳмони раҳим рӯзи якшанбе буд баъди намози пешин дар ватсап муш сообщение мебиёяд як апа менависад ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ акаи қориҷон ман яке аз мухлисони шумо ман яке аз мухлисони ҳар рӯзи якшанбе бо мега як видеои барои мо пахш мешавад ки мо дар ҳама як группаи дар ватсап ҳамамон зан ҳастем ана ҳамин зиноҳои ана ҳамин нафар ва якчанд марди дига аз шаҳри регар илтимос мекунам акаи қори дар мавриди ҳамин гавза голосрое кардам апаи азиз рақамокҳои ҳамира дорем гуфт ба худо намедонам яки як одами дига фақат номерои видеоҳои ҳамира пахш мекунад дар инҷа гуфтум ки апаи азиз агар ки шумо иро бишиносед ҳатман иро барои мо муаррифӣ кунед аз ҳама авлотари ин мо иро бирем мақсад ай пеш бигем ки бача ту чӣ кор кардиси зане ки вақти шавҳараш дар пеш нест агар ҳамун чизҳоро бонад оқибаташ чӣ кор мешавад ҳамада маълумай ҳоҷат ба гуфтанаш нест ба баъд аз ӯ гуфт ки қориҷон илтимос мекунам бихи ҳамира видео кун то ин ки мардум бифаҳмад ки дар чӣ ҳолам дар чӣ корам ва аз ин нияти мо иннама лаъмолу бинниёт мегӯяд пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳар як амале ки мекунем аз нияти мо вобастагӣ дорад ва инҷа мешавад ки қори даму сурати ҳамун зана намонӣ ана коли ози ирам мешавад ба он хотир ки ва ё ҳамчун чигунае ки акаи рустам ба чӣ хотир як зан тра гуфти хасти видео кардем ба он хотир ки мисли шумо дорем бесто мақсад нагам ки ҳамё барои просмотр дем ки дурӯға мекунад вақте ки мо видеоя кардем дар сообщениҳо бачаи амакиш нависта кард ки қориҷон ин видеоя чанд пеш партофтаган ва ҳатто як кас силкароӣ кард дар як сайт медурем ҳамин видеош бидай гуфт қори бин медурем қариб таги 1 миллион просмотр дорад 1 миллион просмотр марди тоҷика тамошо кардистам вақте ки худаш бас назад номуш бо яке гуфт ки қори гуфт номи ман муҳаммадай отам уқм кард баъде ки ҳамин наворои ман дар отам рафтай лекин қориҷон илтимос мекунам вақте ки ман ҳамин коре ки мекардам ман умуман хабар надоштам ва валлоҳи қасам аз рӯзе ки ман видеои шуморо тамошо кардам ки ҳар ки агар зино мекунад ба хоҳари худаш зино мекунад худо меде валло тақрабу зино ҳамин мусиқиҳое ки ҳаст мусиқиҳое ки қалби инсонро ба шаҳват мебарад дар ҳамин ҷо дохил мешавад зино яъне тақрабу зино ба зино наздик наша мегӯяд ки баронҷон номи аслитон барон барои ки хай маъни шаед ки бидонед шаед ки надонед номи аслитон не номи аслитон барон худо нигаҳбонтон бошад як маънии хуб дорад ки бисёр яъне ки тезбӯр бисёр тезбӯр як шамшад ки теза мезанам чизе ки пеш бура мебурам хай шояд ки ба ҳамин тезбӯритон буд ки абдурозита не қориҷон майли гапи 100% ман тез рафтам қатид як секунд илтимос умедҷон ту гап задӣ ман ягон гап задам ман секунд надорам ту гап умедҷон ман туда савол дорам умедҷон туда савол дорам умедҷон бестем бабуш ман мерам шумо гап занем бародаро илтимос ман уҷа местам бухорӣ уҷа ки ман шиштум иҷа да бестем мара савол бутем
من در سوالم جواب نگرفتم в общем انا نه اخیس مقصد کارتون قاری من میگم تو قاری کارتون درست است نه درست نیست علی بی برادر این هم یادم ای پیشش من ویدیو را دید بچه خودی بچه خودی ندرست نه بچه خودی ندرست قاری من گفته استم دوش دیگه بچه شهریار التماس یک دقیقه برنامه را